ҳамчун шаҳрванди Ҷумҳурии Тоҷикистон, ҳамчун зан, модар, албатта аз ин ҳодисаҳое ки дар вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон баргузор гашта истодааст, ношод гардидам. Мо бояд ки фикр намоем ки солҳои 90 барои мо бас набуд ки ин қадар модарони тоҷик оби дидар резонданд, фарзандони ҷигарбандро аз даст доданд ва бинобар ин барои як корҳои нохалафе ки имрӯз ин қадар чанд рӯз боз яъне ки ба ташвиш овардааст ҳамаро, хубтараш сари як масъала омадаам инро ба анҷом расонанд, чунки ин қадар сулҳу оромие ки имрӯз муддати 30 сол ба даст омадааст, мо инро бояд аз даст надиҳем. Бояд ки мо ҳамеша кӯшиш кунем ки ҷавононро, фарзандони худро дар як рӯҳияи ватандӯстӣ, хештаншиносӣ, худшиносӣ тарбия намоем, нагзорем ки онҳо ба корҳои номатлуб даст зананд.